Салом алейкум тамошобино. Ина ҳавлим, ина духтаракам. Фотима. Ина бачаи калоним, бачаи димангим да уҷа бозӣ дорад. Хулоса мо биромадем ки ҳамин гӯспандома каҳтиям. Сима гӯспандом катиям шинос кунам. Анами гӯспандоман, анами бачакадагиёша ма адел накадагием, штоби вай калоно наҷиқан. Уҷа у пара пыррай, ҳоли уҷара нишон метием. Анаи биза меҷӯшум барои духтаракам, бачаҳом шир метием. Мирғам дорум. Анами барачаи чихе ки мебини, анамия ма ва очаш таваллуд кардана, нигоҳ накардан. Анамия ма хидм калон кардам. Ба шири гов, гоҳ шири биз зиёти ки наметиемша. Шири гов мехарам, ай ҳамсоём шири хонагӣ. Анамия хидмда кати хидм ромшидагиай. Анами хе. Майдако. Ё бигем ки димоҳан. Димоҳан амиё. Димоҳан. Ана мегзарем ба иёш. Намедонам, ба фикрам 19-20-аш бизаю боқӣ мондаш ҳамаш гӯспандан. Ина бизу гӯспандое ки ман нигоҳ мекунам. Ман 4 сол шида ами қишлоқ зиндагӣ мекунам. Ман анамиёра нигоҳ мекунам. Якум боре ки шавҳарам овард 27 будан. Чанд бор шастаӣ кардам, фурӯхта, калоноша фурӯхт, бо майдаорамон калон кардам, калонора фурӯхт, бо майдаорамон калон кардам. Анами хе ҳами бизора хулоса ҳами сетаи чортаи таваллуд мекунанд. Ҳамиёра очоашон шир дода наметонанд, калон карда наметонанд. Ҳамиёра ма хидм очоашона широшона ҷӯшида ба бутилка ранги кӯдаки майда ма анамиёра калон мекунам. Анамиё вазифаи ма ҳамиёанда ҳамиҷа. Бо болои ма агарот дорум, агароти калон дорум, картошка мешинонам, пиёз мешинонам. Ҳами сол 7 тона картошка чиндагиам. Нимша хидм тоққа чиндим, нимашда шавҳарам ёрдам кард. Инами хе. хулоса ози ман ёра каҳ метиям, ов метиям, авёс метиям. Ака ба тоҷикӣ намедонам авёс чӣ мешавад. Авёс метиям. Ови гармакшон метиям. Анами такае ки анамияй. Анамияй. Анамия ма хидм ай ҳами майдаки шир дода калон кадаги мози кам метарсам ами мезана. хулоса анами хе духтаро. چهار سال شد که من انمیارا نگاه میکنم. هر سال انمیخه میزویا نگاه نمیکنن، میزویا نگاه نمیکنن. انمیخه من خودم انمیارا نگاه میکنم.